салом бинандагони азиз сархати хабарҳосдар радиои озоди имрӯз сешанбе 16 август аст дар ин нашри барнома дар бораи баъди танаффуси дусола ба самти русия ҳаракат кардани нахустин қатора аз тоҷикистон дар тошканд боздошт шудани ҳафт афғонистонӣ бо паспортҳои тақаллубии бритониё ҳам мегӯем ки гӯё дар тоҷикистон сохта шудаанд инчунин дар ереван ҳам мақомот гуфтанд шумори қурбониҳои таркиш дар бозор якбора зиёд шуд ҷузъиёти ин ва хабарҳои дигарро дар чанд дақиқаи баъдӣ хоҳедшуд баъди ду соли танаффуси вобаста ба пандемияи коронавирус нимашаби 16 август нахустин қатора мусофиронро аз тоҷикистон ба русия бурд ва субҳ дар душанбе ҳам як ист кард қатораи самти кӯлоб волгоград соати 21и имшаб сешанбе ҳаракат кард ва бояд то рӯзи ҷумъа ба волгогради русия бирасад қарор аст то ҳафтаи аввали моҳи сентябри имсол ду қатораи дигар ҳам ба самти русия ба ҳаракат дароянд рӯзи б7 август аз душанбе ва 7 сентябр аз хуҷанд ҳам қатораҳо ба самти волгоград ҳаракат мекунанд нархи билети пост ҳудудан 140 доллар пешниҳод мешавад тафсилоти бештари мавзӯ дар барномаи ахбори озодӣ тақдим мешавад созмони милали муттаҳид гуфт ки гуфтугузорҳо дар бораи ин ки гӯё ин ниҳод барои ирсоли нозиронаш ба корхонаи атомии запорожия таъхир мекунад дуруст нест ва ин дар ҳолест ки хабарҳо дар бораи гулулаборони атрофи корхона кам намешавад ва украинаву русия ҳамоно ҳамдигарро дар ин ҳодиса гунаҳгор мекунанд нигаронӣ аз эҳтимоли сарзадани фоҷиа дар ин корхонаи азимтарини атомӣ дар аврупо бештар мешавад ва русия ҳам ахиран гуфт ки метавонад кори онро қатъ кунад стефан дуҷарич сухангӯи созмони милали муттаҳид дар як нишасти матбуотии рӯзи 15 август дар ню йорк гуфт ки оҷонсии байналмилалии нерӯи ҳастаӣ мустақилона амал мекунад вале айни замон ҳам украина ва ҳам русия бояд ки барои сафари мутахассисони ин оҷонсӣ ризоият диҳанд москав гуфтааст ки барои ба ин корхона роҳ ёфтани мутахассисони созмони милали муттаҳид ҳар чизе зарур аст анҷом медиҳад дар ин бора вазири дифои русия дирӯз бо дабири кулли созмони милали муттаҳид антонио гутериш суҳбат кардааст ин дар ҳоле буд ки рӯзи душанбе дар муроҷиате ба москав чилду давлат тақозо карданд ки нирӯҳои русия аз корхонаи атомӣ берун шаванд чунки ҳузури онҳо хатари азим эҷод мекунад президенти украина владимир зеленский ҳам дар изҳороти шаби 15 августаш гуфт ки ҷомеаи байналмилалӣ бояд ба хотири пешгирӣ аз ҳама гуна фоҷиа вокуниши сареъ нишон диҳад ва гарна ба гуфтааш ба терроризм мағлуб шуда боиси пешомадани иғвои ҳастаӣ мешавад мақомоти ҳолатҳои истирорӣ дар арманистон мегӯянд шумори кушташудаҳо бар асари таркиш ва сухторе дар як бозори калони ереван то 16 нафар зиёд шуд ҷустуҷӯи қурбониёну зиндамондаҳои эҳтимолӣ идома дорад армен памбухчиян вазири ҳолатҳои изтирории арманистон дар саҳифаи фейсбукиаш рӯзи 6 август навишт ки ҳанӯз ҳд нафари дигар аз ҷумла як эрониву як рӯз ҳам нопадидшуда ба ҳисоб мераванд таркиш рӯзи чд август дар анбори маводиоа бози ё ферверки бозори калонтарини сурмалӯи канори ереван рух дод баъди таркиш сухтори азиме тамоми бозорро фаро гирифт мақомот ишора мекунанд ки таркиш дар бозор ҳодисаи тасодуфӣ буд на амали террористӣ додгоҳе дар москав ҷараёни ҳуқуқии банкрот ё варшикаста эълон кардани бахши русии радиои аврупои озод радиои озодиро шурӯъ кард ин қарор бар асоси тасмими сохторҳои андоз дар русия гирифта шуд ва боиси аз фаъолият мондани намояндагии радиои озодӣ дар ин кишвар гардид бар асоси санадҳои мурофиавӣ ки муҳокимааш 15 август шуруъ шуд ширкати rфрл ллc дар москав дар ҳаҷми 7 млл0 рбл ё 12 доллар қарздор эълон шудааст ин ширкат соли 2020 ба хотири намояндаги аз манфиатҳои радиои озодӣ дар русия дар пасманзари қабули қонуни баҳсбарангез дар бораи агенти хориҷӣ ба кор шуруъ кард қонуни мазкур аз радиои озодӣ дар русия ҳам мисли дигар матбуоте ки чунин тамға доранд тақозо мекунад ки рӯи ҳар маводи нашр кардаашон дар матну видео нависанд ки онҳоро агенти хориҷӣ меноманд радиои озоди дар русия иҷрои ин талаботи идораи роском надзорро рад кард ва дар ҷавоб ин идора ширкати rfrl ллc-ро дар ҳаҷми 16 миллион доллар ҷарима баст вазорати корҳои дохилии ӯзбекистон гуфт ки ҳафт шаҳрванди афғонистонро боздошт кардааст ки дар даст шиносномаҳои сохтаи шаҳрвандони бритониёро доштанд ва ин санадҳои тақаллубиро гӯё дар тоҷикистон ба даст оварданд дар ин бора рӯзи понздаҳу август дафтари матбуоти вазорати корҳои дохилии ӯзбекистон хабар дод ба навиштаи ин манбаъ ҳодиса панҷу август рух додааст ҳафт нафар ҳангоми гузаштан аз санҷиши паспортӣ дар фурудгоҳи тошканд дар роҳ ба ҳавопаймоя ки ба лондон парвоз мекард боздошт шуданд баъдан дар вақти шурӯи тафтишот онҳо гуфтанд ки шаҳрванди афғонистон буда замоне ки дар тоҷикистон буданд шиносномаҳои сохтаи бритониёро ба даст оварданд нисбати ин нафарон аз рӯи моддаҳои таҳияи санъадҳои тақаллубӣ ва сафари ғайриқонунӣ ба қаламрави ӯзбекистон ва хориҷ аз он парванда боз шудааст ҳанӯз мақомот дар тоҷикистон дар ин бора изҳори назар накарданд ва маълум нест ки оё дар ин робита таҳқиқе дар қаламрави тоҷикистон ҳам бароҳ монда мешавад ё на ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъори хориҷи имрӯз 16 август қурби расмии рубл каме тағйир ёфтааст бонки миллии тоҷикистон 10р рубли русиро 163 сомониву 5 дирам муайян кардааст як доллари амрикои 10 сомониву 25 дирам ва 1 евро 10 сомониву 47 ира муайян шудааст дар бонкҳои тиҷоратӣ қурби пули хориҷӣ метавонад каме фарқ кунад ва бо сипос ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардаед хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи озодӣ ва нашри нави барномаи ахбори озодӣ бубинед ки се соат бад тақдим мешавад